Cerebromi? Assalomu alaykum. Alishotning shuvoq so'razi. Tabiatli. Assalomu alaykum do'stoni aziz, tomoshabinoни kanali Moshin Bozor TJ. Инак бо дархости зиёди шумоён як аз Мошин бозори шаҳри Хуҷанд тариқи прямои эфир лайв баромадем дӯстон. Агар моро нас фаҳмида бошедон ё нас шунида истода бошедон, ҳатман лайкро дариқ надоредон. Агар лайкҳо чӣ қадар дӯстон айни замон чӣ хеле ки дида истодед, ҳавои боронӣ аст. Мана борон майда зада истодааст, лекин дар бозор ҳоло ҳам бисёр нафар одамон зиёд ҳастанд. Барои аз нарху навои мошинҳо фаҳмидан бисёри одамо зиёд мебошанд. дӯстон, агар ҳозир айни замон моро тамошо дошта бошед, агар ҳатман лайкҳои худро дариқ надоред, манин як бародар ҳозир хоҳиш кардам, ҳамин мошиншоно ба навор мегирем. ин чӣ хел мошинеко? Mark X будааст. Toyota Mark X. соли барориш чанд? 2008 соли барориш. манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. дӯстон, агар моро нағз дида бошед, ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед. Дар комментариҳо нависед дӯстон. манин намуд аз қафои мошин Toyota Mark X Zio. ҳозир хай дохили салонашам барои шумо нишон медиҳем дӯстон. манин дохили салонаш 4 электропакет, инҷа сентр замок дорад, коробкаш автомат титроник дӯстон. мана инҷа CD плеер дорад, калитош стоп старт. мана дӯстон, манин ҳолти салони мошин. хай ҳозир лабоҳоро ҳам мегирем бародаро. ҳар яки шуморо ҳозир дархостона то ҳадди имкон мо тариқи ним соат 1 соат ҳозир алоқаи бромдагӣ худохоҳад то ҳадди имкон ҳар яки шуморо дархостонро ба навор мегирем. ин мотораш чӣ ако? мотор 2.4 бензинми? сӯзишвориш бензин. расходаш чанта? 9 литр ба 100 километр мегаштад. нархша чанд пул гуфтаси? 88,000 сомон гуфтасиян. ҳамин Toyota Mark X 88,000 сомон бо савдо мешавад гуфтасиян. телефон